ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо боша оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чемпиони вазни 61 кг UFC Шон Омели боварӣ дорад ки чемпиони вазни 66 кг UFC Александр Волконовскиро ба нокаут равон карда метавонад. ма ба вазни ним сабук мебарам, аммо ҳамон вақте ки Александр Волконовский камарбандро аз даст медиҳад, чунки ҳозир ӯ беҳтарин ҷангувар новобаста аз вазн аст. ма гуфтанӣ нестам ки бо ӯ ҷангидан намехоҳам. ма боварӣ дорам ки любой ҷангуварро ба нокаут равон карда метавонам ва ма аниқ Александр Волконовскиро низ ба нокаут равон карда метавонам. аммо ин корро кардан хеле душвор мешавад. шояд баъди 1-2 сол, агар ки ӯ ҳоло ҳам дар вазни ним сабук монад, ма зидди ӯ муҳориба мегузаронам. лекин ба назари ман ӯ ба вазни сабук мебарояд, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунем ки айни замон на Шон Омели ва на Александр Волконовский муҳорибаҳои таъиншуда надоранд. аз ҳама ҷангвари ҷавонтарини UFC Раул Росас боварӣ дорад ки ситораи калони UFC шуда метавонад. ма бозии худро каме тағйир додам, аммо ҳадафҳои ман дар оянда дигар шудагӣ нестанд. дастаам ба ман хатогиҳоямро мегӯянд ва ин чиз аз натиҷаи муҳориба вобаста нест. ма инкишоф ёфтанро идома медиҳам. ма ҷангвари махсусам ва дар ман потенсиал ҳаст ки дар оянда ситораи калон шуда рекордҳои нав гузорам. ман медонам ки имконият дорам ки яке аз ситораҳои асосии UFC шавам, гуфтааст Росас. хотиррасон мекунем ки Раул Росас ҷуниор 18 сола буда рекорди 8-1 дорад ва ӯ дар муҳорибаи охирони худ рӯзҳои истироҳатӣ гузашта рақиби худро дар 54 сония бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода буд. ва дӯстон, ҳамчунин гуфта мешавад ки худи ҳозир ӯ мухлисони хеле зиёд дорад ва ӯ аллакай дар дуюм турнири UFC дар картҳои асосӣ иштирок карда истодааст. аз ин ҷо гуфта мешавад ки UFC ӯро пеш бурда истодаанд ва аз ӯ ситораи нав ташкил кардан мехоҳанд. яке аз сомонаҳои машҳури хориҷӣ Full Send MMA дар саҳифаи расмии худ оиди муҳорибаи навбатии варзигари тоҷик Нурулло Алиев чунин суханҳо навиштаанд. яке аз проспектҳои калон дар UFC рӯзи 11 ноябр дар турнири UFC 295 дар Нью-Йорк бармегардад. ҷангвари бебохти вазни сабук Нурулло Алиев аз Тоҷикистон бо ҷангвар аз Полша Матеуш Ребецкий меҷангад ки Ребецкий рекорди 18-1 дорад ва дар UFC боре ҳам шикаст хӯрдагӣ нест. ин ҷангвари ҷавон бо лақаби уқоби тоҷикӣ ки ӯро ҳама мешиносанд. агар ки дар муҳориба зидди Ребецкий ғалаба ба даст биёрад, пас ӯ метавонад ки баъди дуюм муҳорибаи худ дар ташкилоти UFC таваҷҷӯҳи ҳамаро ба худ ҷалб кунад, навиштааст ин сомона. ва дӯстон, дар ҳақиқат ғалаба дар ин муҳориба эълони калон аз тарафи Нурулло мешавад ва чӣ гуна ки мо шумо дида истодаем, UFC Нуруллоро бо роҳҳои вазнин бурда истоданд. онҳо ба ӯ дар дебют ҷангвари сахт Рафаэл Алвесро доданд. дар дуюм муҳориба бошад боз як ҷангвари сахти дигар Ребецкийро доданд ва барои ҳамин дӯстон, ғалаба дар ин муҳориба барои ҳамаи ҷангварони вазни сабук огоҳӣ мешавад ки ба вазни онҳо хуни нав, ҷангвари ҷавон ва гурусна омада истодааст. аз ҳамин сабаб мо ба Нурулло бурдборӣ ва муваффақият орзумандем. топови ҷангвари вазни миёнаи UFC Ҷаред Канонир гуфт ки ё барои камарбанд ё ин ки муҳорибаи довталабӣ гузаронидан мехоҳад. ҳозирашта намедонам ки маро чӣ интизор аст. худи ман барои камарбанд ҷангидан мехоҳам ё ин ки ҳадди ақал муҳорибаи довталабӣ гузаронидан мехоҳам. дар муҳорибаи довталабӣ ман метонистам ки зидди Дрикус Дуплеси муҳориба гузаронам, бо Роберт Уитакер ё ин ки бо ғолиби муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Павло Коста, гуфтааст Канонир. хотиррасон мекунем ки Ҷаред Канонир чемпиони нави вазни худ Шон Стрикландро шикаст додагӣ аст ва акнун Стрикланд бо ӯ реванш гузаронидан мехоҳад. аммо худи ташкилот, аниқтараш президенти ташкилот Дана Вайт гуфт ки довталаби навбатӣ барои камарбанд Ҳамзат Чимаев шуда метавонад, агар ки ӯ Павло Костаро шикаст дода тавонад. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.